соли ҷорӣ дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон бо ташаббуси роҳбарияти донишгоҳ Саторзода Бобоҷон Абдуҷаббор бо мақсади таҳкими робитаи илм бо амалия, рушди иқтидори илмӣ инноватсионии донишҷӯён ва устодон ва татбиқи назариявӣ дар иқтисодиёти кишвар шӯрои рушди илм ва инноватсия таъсис ёфт. дар баробари дигар ҳадафҳо ҳавасмандгардонии донишҷӯён ва ҷалби онҳо ба корҳои илмӣ инноватсионӣ ҳадафи асосии ин шӯро ба ҳисоб меравад. шӯрои рушди илм ва инноватсия дар донишгоҳ дар як моҳ 3 маротиба гузаронида мешавад. ин навбат дар факултети молия ва қарзи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон маҳфили навбатии дурахши илм бахшида ба рӯзи президент таҳти унвони масъалаҳои гузариш ба шаклҳои хизматрасониҳои бонкӣ дар шароити рақамикунонии иқтисодиёт доир гардид. бо назардошти ҳамин махсусиятҳо ва муҳимияти масъала, мавзӯи маҳфили дурахши илм ба афзалиятҳо ва мушкилиҳо дар рақамикунонии иқтисодиёт ва истифодаи самараноку муфид аз технологияҳои рақамӣ бахшида шуд. сараввал маҳфилро муовини ректор оид ба робитаҳои байналмилалӣ ҳусни ифтитоҳ бахшида пиромони худи мафҳуми иқтисодиёти рақамӣ, махсусиятҳо ва моҳияти он маълумоти умумӣ пешниҳод кард. гуфта шуд ки иқтисодиёти рақамӣ ин иқтисодиётест ки ба истифодаи технологияҳои рақамӣ аз қабили интернет, дастгоҳҳои мобилӣ, роёниши абрӣ, зеҳни сунъӣ ва ғайраҳо асос ёфта, вобаста ба тақозои замон бояд тамоми равандҳои иқтисодӣ ва хизматрасонӣ бо истифода аз технологияҳои рақамӣ ва иттилоотиву иртиботӣ дар заминаи инфраструктураи иттилоотӣ роҳандозӣ карда шавад. дар идома меҳмони маҳфил сардори шуъбаи назороти асъори Бонки Миллии Тоҷикистон Усмонов Ғуфронҷон оид ба нақш ва таъсири иқтисоди рақамӣ дар низоми бонкии кишвар андеша ронда, зикр намуд ки президенти кишвар бо мақсади ноил гаштан ба ҳадафҳои стратегӣ ва рушди иқтисоди миллии давлат дар паёми навбатии худ солҳои 2025-2030-ро солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намуданд, ки ин ҳадаф барои вусъат бахшидани равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт замина мегузорад. сипас баромадкунандагони маҳфил Кишварзода Хуршед ва Бобоназаров Яҳьё, донишҷӯёни курси сеюми ихтисоси иқтисодиёти молиявӣ ва бонкӣ, дар мавзӯи масъалаҳои гузариш ба шаклҳои хизматрасониҳои бонкӣ дар шароити рақамикунонии иқтисодиёт таҳлили мукаммали назариявӣ намуданд. ба андешаи маърузачиён дар замони муосир техникаву технологияҳои рушдкарда имкони иҷро кардани миллиардҳо амалро дар як сония доранд. Масалан, дастовардҳо дар соҳаи технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ ба дараҷаи осон гардидааст, ки он дигар масофаро аз байн бурдааст. яке аз инҳо дастгоҳҳои мобилӣ, интернет ва захираҳои воқеии он метавонад тамоми табодули ахборро ба дилхоҳ нуқтаи кураи замин ҳамагӣ дар як чанд сония дастрас намояд. дар ин росто рушди дастгоҳҳои мобилӣ ба одамон имкон медиҳад, ки ҳар вақт ва дар ҳама ҷо кор ва муошират кунанд. сипас онҳо дар мавриди иқтидори технологияҳои рақамӣ, афзалиятҳои иқтисоди рақамӣ ва мушкилиҳо дар истифодаи технологияҳои рақамӣ маълумот дода, мин ҷумла заминаи эҷоди моделҳои нави тиҷорат ва шаклҳои муошират гардидани технологияҳои рақамӣ, хароҷоти идоракунии инфраструктур ва маълумотҳоро коҳиш додани роёниши абрӣ, афзоиши тиҷорати электронӣ ва пардохтҳои онлайнӣ, имкониятҳои нави тиҷоратро фароҳам оварда, ба ин васила зиндагии истеъмолкунандагонро осон сохтани иқтисоди рақамиро аз умраи афзалиятҳо шуморида, ҳамзамон афзуданд, ки миқдори зиёди маълумотҳое ки бо истифода аз зеҳни сунъӣ ҷамъоварӣ ва таҳлил мешаванд, равандҳои қабули қарорҳоро такмил ва самаранокии фаъолиятро афзоиш медиҳанд. дар бахши пурсишу посух донишҷӯёни факултаи фаъолияти гумрукӣ ва амнияти иқтисодӣ Раҷабов Сиёвуш ва Бобоқулов Аслам ширкати фаъолона доштанд. дар қисмати музокиравии маҳфил дотсенти кафедраи иқтисодиёти молиявӣ ва фаъолияти биржавии донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Махшулов Саидхоҷа Ҷумаевич нақши низоми бонкиро дар татбиқи рақамикунонии иқтисодиёт муассир хонда, илова намуд, ки ҳарчанд дар низоми бонкии иқтисоди рақамӣ рушд кунад, ҳамон андоза кафолати амнияти молиявӣ ва шаффофият устувор мегардад. дар робита ба ин сардори раёсати илм ва инноватсияи донишгоҳ Фарайдунов Осим пешниҳод намуд, ки дар маҳфилҳои минбаъдаи дурахши илм бигзор устодон дар раванди пурсишу посух, музокираву муҳокимаҳо ширкат наварзида танҳо нақши нозир ва мушоҳидаро иҷро намоянд. чунин муносибат метавонад ҷиҳати баландбардоштани сатҳи дониш, рушди тафаккури илмӣ ва бедор кардани завқи зеҳниву пайдо кардани қобилияти тадқиқотчии донишҷӯён, ки аз ҳадафҳои маҳварии маҳфили дурахши илм мебошад, мусоидати бештар намуда, ҳамзамон миёни донишҷӯён муҳити дӯстдорони дониш, тадқиқ ва навовариро боло барад.